Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу, дӯстони азиз, тамошобинони канали мо. Бародарои азиз, дар навори гузашта барои шумо мо гуфта будем, ки навдаҳои пайвандӣ барои пайванд кардан мебарем ба кӯҳу теппаҳо. Инак, дӯстои азиз, ҳамроҳи бародаро Шодмон, Ҳамидулло имрӯз мо омадем ҷое, ки мо дар видео шумода нишон дода будем. Иҷа ҳама барф буд, бародаро. Хоб, ина навдаҳо, дӯстои азиз, дар иҷа зери хокда мондагианд. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ина навдо дар зери хок шиштан, аллакай ин моғҷоҳошон бигем кушода шидааст. Ана михел ин ду навдаш, навдаи сафедора гуфтем, ёро якваҷабӣ мекунем, дар иҷо қаламча мекунем, ки савз шава. Хуб, Ҳамидулло, ина навдо. Ӯ мишок дан куб, ин чӣ хела ёба мефаҳмидагӣ таъмиё тайёр шидагиян, ани? Гелос, сев, олу. Як намуд дигар шай, слива. Сливаш меган, а тоҷико. Дӯстои азиз, сар мекунем аями себи ёбоӣ, ки дар наздикии обай. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Кадом навдаша мезанӣ, кадом навдаша мебурӣ? Ин амира барои пайванд. Сар мекунем, ха. Агар ки комёб шем, бичаспанд, айни пайвандай. Парвардигор дар ин моҳи шарифи Рамазон моро амни беиқболмон накунад. Дар роҳу ризои Худо касе ки мехӯра, парранда мехӯра, даранда мехӯра, инсон мехӯра, мода хайр боша. Савобуш бираса, иншоалло. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Омин. Ҳамидулло, не ки оли меган ба дасти чап биридай сой. Мо ба дасти чап пайвандое кардагием, ки оли мерем, насиб, иншоаллоҳ, барои бинандаҳо нишон метаҳем. Пайвандои гузаштара, як чанд сол пеш. Ба самар расидан. Кадами хурд бурд дидем, мақсад ҳосил ша, ба ҳамин даст чап буд. Мо ира баланд пайванд мекунем, ки мисол говай, хугай дар вақти мечаспа, дигар залалш нарасона. Ба ҳамон хотир баланд пайванд. Ҳамон хотир баланд пайванд мекунем иҷада. А дар хуна, мисол дар ҷое ки амнай, канда пайванд. Паст пайванд мекунем. Мабодо агар ки ай болоам нишкаст, пайванд бо ай поин мешаваш карда. Астак. Касо мегӯянд, ки дасти чап дар дигар ҷо кор меява. Соз корш фармояга, ҳама ҷода кор меява. Истифодааш мебарем, корш мефармоем. Бигем, хеле ки севое ки худмун аст барои истифода, ӯ хеле намешавад, ё майдай. Маззаи талх дора. Ё ки талхай, ё ки тумчай. Ҳамиёро амидло намешавад, ки ҳамин лойда герметикаи хеле намудош кунӣ? Мудам хеле возможность нест. Нест. Хеле чизое нест, ки мақсад хуб шувай. Мо да и чӣ бояд рол бозӣ кунам? Ҳаво нараса. Барои ҳаво Вақте надрома. ки ҳаво бидроя, дигари кори каги мо ҳичи мешава. И асос барои надромадани ҳаво ай. Дар дохили ҳами чӯ, ҳами пайванд, а? О. Агар ки оз нами пӯст шира ки доди, на намиҷа ки қапид, тамом, корш буд. Кор буд, мечаспад. О. Яъне ки месабза. Бародарои азиз, ҳаво ҳавои боронӣ ай. Худо кунад, ки моро халал нарасона, борон сахт набора, тези бад набора, мо ҳамин кормона ба анҷом бирасонем. Агар ки борон сахти бад бигира, шиддатнок шава, мо дигар давом додан шояд натунем. Мувофиқи гуфтаи бодавосанҷо, бояд ки имрӯз ҳаво намеборид. Вақте ки иҷа омадем, бояд мо погодаи Шуробод бинем, на ин ки погодаи Таговай хӯрем. Бояд боду ҳавои чира бибинем? Ам Шуробода, марказа, уҷа баробари ҳамиҷа, яъне маркази ноҳияи Шамсиддини Шоҳин баробари ҳамиҷай боду ҳавош, рельефи заминаш айнан ҳамиҷай. Хоб, баъд дигар, дӯстои азиз, ҳамин ҷое ки мо қарор дорем, мавзеи Балар мегӯянд, яъне ҷангалзори чашмаи Балар. Дар ҳо аму болотар як чашма аст, ба номи Балар ёд мешавад. Дута пайванд, бародарои азиз. Ҳозир борон шиддат гирифтааст, мерем, дар ягон ҷо мешинем, борон манъ шава, баъдан корро идома метиҳем. Ҳаминҷо алов кардан дар кор, бобои мулло. И пайванди барвақтинай амид? Пайванди барвақтинай. Ира якча шикастан. Пустш накун. Якча шикаста будан. Хай, омадем, обрезка шкем. Чӣ мешава обрезка? Хай, мо обрезка ш найдем дига. Тозаш кардем ди. Намедонем. На, дигариёшам зурам ба пайванда. Пайвандшон она. Ҳамаша пайванд кунем. Ина барои ҳам баланд, бо ҳам қадар баланд пайванд кардагӣ буд. Иҷа хук бисёртар. Шикастанаш. Хук мешай мекунад. И пайванда чанд сол шид? Ё 3 солаам. 3 сола? 3 сола зиёдтар, барое ки чанд бор шикастагӣ ай. Ёшам аво куна, ёшам ин пайванд мезанем, а? Насиб бошад. Ҳеҷ чизо бестанам иҷа? Не. Боло мерем, ай боло мехамем, баъд ай боло меоем, баъд пайванд мекунем. Пайванд не, ки баланд пайванд. Баланд пайванд шу кардан дар кор. Хай, мерем, алов мекунем, ки бисёр борунам сахт ши гирифта. Иҷа хунук, дастом хунук хӯрдаам. Не ки ҳавои баҳора бояд ки бигзара, не? Ягон ҷангали ғариб биёбем. Бровор ё камтар брам бизан. Арашон ку? Эй, ҷое ки хуго чӣ намекунанд, ғам наметан ку, хуго бозӣ намекунанд. Сета, сеташ ку? Дуташ ку, ушани дута ку? Ё дарахти сафедоранд. Барои чӯб мекунанд, барои хона ку, иморатҳода. Барои амо агар ки сабз шаванд бисёр хуб мешавад. Дигар олуҷа шундам аямиё уже сабз шидагиян. Ами сафедоро? О, як ду сол шидам, ман ҳамиҷа наомадам. Хайр, пурна дар муҳоҷират будем. Қадар часпа агар мечаспа, неки начаспа. Иншолло мечаспа. Ҳами дар роҳи ризои Худо гуфтем, а? Дар ҳамиҷа дам мегирем, а? Борун бигзара, борун бигзара, мо худмона қоқ кунем ки тар шидем. Ҳамаи чизмон ҳаст, асбобу аслия. Ҳамин тавара хеле соз кард, куҷа нишон те? Не, ака ба ҳаму сварка қати када ёх нишон надо, изо кашидӣ. Қоқай. Э, зурш кай биёру аловш кунӣ. Э, бачаи борун ман намешава. Боду ҳавосанҷо 50% дурӯғ мегӯянд, хато мекунанд дар илм. Агане ду чикла додагӣ буда? Эй, неки ёфтиш. Эзм дигар проблема нест. Бе проблема. Неки серамо хунакай вақт. Инҷа айло қаёқӣ. Борун бисёр зад, тармон кард. Навор накардем мо дигар, дӯстои азиз, давом шаву 22 та пайванд кем. Сеташ гелосай. Дигараш сева ами бигем омехта будан, дигар нафаҳмидем ки чия, аҳамиятшонам надодем. Мақсад 22 та пайванд задем. Агар ки вақт шуд бо миёем мекунем, агар вақт нашуд боз Худо умрай пеш дода боша, иншоаллоҳу раҳмон оянда ягон рӯзи хуба интихоб мекунем, баъд миёем пайванд мезанем. Дигар дар амони Худо бошен, дӯстои азиз. Худованд нигаҳбонтун боша. Боз Худо хоста боша наворҳои дигар идома дора, моро дастгирӣ кунед.